ҷудокорони тоҷик дар машқҳои дастаҷамъии байналмилалӣ ки дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷараён дорад, ширкат доранд. Ба ин машғулиятҳо зиёда аз 400 варзишгар аз кишварҳои гуногуни ҷаҳон фаро гирифта шуданд. Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ҳам ҷудокоронро ҳамроҳ бо мураббиён ба ин ҷамъомад сафарбар намудааст. пеш аз ҳама мардуми сарбаланди тоҷикро ба медали тиллоии Мумайни Нуралӣ дар гранд-слами Тошканд муборакбод мегӯям. баъди гранд-слами Тошканд тими мунтахаби ҷудои Тоҷикистон зиёда аз 50 варзишгар дар машқҳои дастаҷамъии Тошканд ҳузур доранд ки ин машқҳои дастаҷамъӣ то 8 марта давом мекунанд. ин машқҳои дастаҷамъӣ асосан барои омодагӣ ба гранд-слами Грузия ва гранд-слами Анталия мебошад ки дар гранд-слами Грузия Анталия ҳам тими мунтахаби мардон ва ҳам тими мунтахаби бонувони ҷудои Тоҷикистон иштирок хоҳад кард. чӣ тавре ки маълум гашт, на танҳо аъзои доимии мунтахаби кишвар, балки дигар ҷудокорони бо маҳорати синну соли гуногун низ дар тамринҳои дастаҷамъӣ иштирок мекунанд, чунки дар пеш моро гранд-слами Душанбе интизор аст ва ҳадаф ин омодагии хуби ҷудокорони тоҷик барои баромади арзанда дар мусобиқоти шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. Теймур Раҳимов, паҳлавони сангинвазни тоҷик ки пас аз бозиҳои осиёӣ аз майдон дур буду пайи табобату барқароршавӣ, ҳамакнун ба татами бармегардад. муддати дароз баъд аз ҷарроҳӣ бардоштанам дар чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок накардам ва хушбахтона қадамҳои аввалро баъд аз барқарор намудани саломатиам дубора ба ҷудо баргаштем ва умедворем ки дар ояндаи наздик дар мусобиқаҳои сатҳи баланди байналмилалӣ иштирок карда дили ҳар як мухлисро шод бигардонем. гранд-слами Тифлис аз 22 то 24 март доир мешавад ки ҳайати мунтахаби Тоҷикистон барои ин чорабинӣ дертар эълон мегардад. бори аввал нест ки дастаи ҷудои кишвар дар чунин машқҳои байналмилалӣ ки ҷиҳати такмилу сайқал додани маҳорати варзишгарон заминаи мусоид мегузорад, ширкат меварзад. хусусан дар барномаи тамринҳои мазкур диққати махсус ба усулҳои тактикӣ ва техникӣ дода шудааст, ки аз ҷониби мутахассисони ҷаҳонӣ роҳандозӣ гардидааст. Зайди в одну сторону, туда. Поменяй точку, да. Быстрее.